салом ба ҳамаи тамошобинон, хуш омадем ба канали Арзанда. имрӯз ҳамроҳ як намуд пирог дар мультиварка тайёр мекунем. бисёриҳо гуфтанд ки дар мультиварка ягон пирог ё ки ягон чиз тайёр кунед кани чӣ хел мешавад. Ва акнун имрӯз ҳамроҳ пирог тайёр мекунем. ман дар деги мультиварка каме равған молидам. ҳамаи маҳсулотро тайёр кардам. хамир бояд ана ҳамин намуд шавад. Ва акнун ба деги мультиварка ҳамашро мерезем. тамошобинони гиромӣ, пироги мо ҳам тайёр шуд. бинен чӣ хел хушрӯ шудагӣ, ҳама ҷош як хел сурх шудагӣ. хайвай рӯш акун сурх намешад, лекин боварӣ дорам ки дарунаш пурра пухтагӣ ҳаст. ҳозир мебурем ва мебинем кани дарунаш чӣ хел. пирог ҳам буридем. бинен тамошобинони гиромӣ чӣ хел дарунаш пурра пухтагӣ ҳаст. бениҳоят бамазза ҳаст пирог. рости гап ман ин намуд пирогро, яъне пирог бо кефир, бо ҷурғот бисёр вақтҳо тайёр мекардам дар тафтон. ин хел намешуданд. ҳама вақт баланд шуда бо гашта ҳама хел паст мешуданд. Нилуфар бо чанд намуд рецепт ман тайёр кардам. ягонташ ана ҳамин тавр нашуданд. чӣ хеле ки мебинен ман якум бор дар мультиварка тайёр кардам ин намуд пирогро. бениҳоят нағз омадагӣ ҳаст, ҳама ҷош хушрӯ пухтагӣ ҳаст. ин намуд пирогро боз метонен бо мавиз тайёр кунен, бо ягон мевагиҳо тайёр кунен. боз метонен ҳамин пирогро ду тақсим карда крем молен, ба монанди торт мешавад. бениҳоят бамазза ҳаст ин намуд пирог. ҳатман шумо низ тамошобинони гиромӣ тайёр кунед. имрӯз мо нилуфар кати парк омадем. мана нилуфар хурсандӣ шодӣ карда гашта додаш оварда моя парк мондан. худошон корохон кати рафтан, гуфтанд мебиём мо зибо. ман инҷа парки мо дар омадаш. имрӯз хайрият ки ҳаво гарм, чанд рӯз буд ки берун борон шамол буд. имрӯз бошад ҳаво бениҳоят нағз, офтобак, салқинак, шамолак, зуд. Смотри, какая мана нилуфар камтар хайрат нағз ки инҷаҳо ҳама ҷо тоза, хушрӯ, ҳама ҷо тоза озода. иқа одам бисёрам нест. инҷо калонашам ҳаст. вай ну вай да да куку куку бо айн тараф биёд кани нилу нилуфар бия айн тараф биё кани
Kuku. من اینجا گورکه هست کمتر بالانتر ترسید نیلوفر کمتر برومد ایوه گورکش برومده نتونیست من همینجا پرپره کرده شده ده 5 minute که همینجا پرپرک میکنم Wow, que solta! A tua não tem jogo, pô. Nossa, não. Тимур, иди сюда. Тимур. شادی شدیم همه جا سبزی خوش رو من جای همه کچلی هاش بطول میترسی که ازی میغلطد نیلوفر وای انا دیدی اکورات نه پارکا نو کردین همه چیزای نو آوردگی خوش رو همه چیزاش نو زور کودکا هم خیلی خرسندی بازی ساعت 2 شده است بینین چقدر آدم با بگاهی باشد ممکن چقدر آدم پر بوده است اینجا این پارک ایما خیلی دوره برای همین ما دیر میبینیم اینجا نه که جای ناس جای زور بینین کودکا هم من بازی ایخه نکو میغلطی نیلوفر میگم رفته نه گفته شده با فکرم این پارک خونه رفتن نمیخواد من نیلوفر یافت ولیک چشه معقول همونجا میری همونجا میفروی ما ای پارک برآمدیم پیشان همین کفتر اومدیم نیلوفر نمیموند птички افته دویده اومد همینجا سر کردیسته کفتروی
نیلوفر من اینجا جای ما بوده بینین تماشابینان گرامی خوش راحت همه جا колокольчикаш барои чӣ бошад? Колокольчик дошта. Шумода махбуб. тамошобинони гиромӣ, имрӯз ҳамроҳ хӯроки шом тайёр мекунем. Як рӯз яке аз тамошобинон дар комментария нависонданд ки апа хӯроки қалошон тайёр кунед. ва ман пурсидам ки ин хӯрок чӣ хел аст, ба ин хӯрок чӣ маҳсулотҳо дар кор аст. Афсӯс ки намедонистиянд. Ва аз ҳамон рӯз аст ки тамошобин ҳар рӯз қариб ки менависанд ки ҳамин хӯрокро апа илтимос ки тайёр кунед гуфтам. Ва ман якчанд касро пурсидам ки ҳамин хӯрокро медонед, ин хӯрок чӣ хел аст. Лекин афсӯс ки ҳеҷ кас намедонист ки ин чӣ хел хӯрок. Ва боз дигар тамошобин ба ман фаҳмонданд ки хӯроки қалошон чӣ хел хӯрок аст. Ва ман фаҳмидам ки ин хӯрок чӣ хел аст. Ин хӯрок яъне қалошон ин ҳамон франсузский луковый суп буда. Барои ҳамин имрӯз тамошобинони гиромӣ франсузский луковый суп нею қалошон тайёр мекунем. Дар аввал бояд ки шӯрбо тайёр кард. ин шӯрборо бо гӯшти мурғ ман тайёр кардам. Асосан ҳамин луковый супро бо гӯшти мурғ не бо устуғони мурғ тайёр мекунанд. Ман аллакай дар ин ҷо каме қанотҳои мурғро андохтам, як то лавровый лист, намак андохтам ва қариб ки 1 соат мондам ки ҷӯшад. Ва шӯрбои мо ҳозир тайёр аст ва акнун мегузарем ба тайёр кардани дигар маҳсулотҳо. Барои хӯроки қалошон ба мо бисёртар пиёз дар кор аст. Ман дар ин ҷо 5 та пиёз дорам ва ҳозир ҳамаи ҳамин пиёзҳоя майда мекунем ва дар дег сурх мекунем. Ман ҳамаи пиёзҳоро майда кардам ва ба дег каме сливични масла андохтам. Пиёзро бояд бо сливични масла сурх кард ва ман аллакай андохтам. Сливични масла об шуд, акнун пиёзҳоро меандозам. Ва дар алоби паст мемонем акнун ки то ки пиёзҳои мо сурх шаванд. То сурх шудани пиёзҳо ман сабзиро аз турктарошак мегузаронам. Дар луковый суп сабзӣ ва помидор намеандозад, лекин дар қалошон бошад агар меандозад. ман пиёзро қариб ки 30 дақиқа сурх кардам дар алоби паст. ана ҳамин хел бояд ки шавад пиёзи мо. ва акнун ҳозир сабзиҳоро меандозем. акнун то сурх шудани пиёз ва сабзӣ помидорро майда мекунем. ҳамаи маҳсулотҳоро сурх кардем ва акнун шӯрбое ки тайёр кардем меандозем. тамошобинони гиромӣ, ман ҳамаи оби шӯрборо андохтам. Дар франсузский луковый суп гӯшта намеандозанд, фақат оби шӯрборо меандозанду тамом. Лекин ман ҳамаша андохтам, гӯштҳоям андохтам. акнун мемонем ки 30-40 дақиқаи дигар шӯрбои мо ҷӯшад. тамошобинони гиромӣ, хӯроки мо ҳам тайёр шуд, яъне қалошон ҳам тайёр шуд. шумо низ ҳатман барои наздикони худ тайёр кунед. ба ҳамаи шумо иштиҳои таом.